нахуст Раҷабой Аҳмадзода ба журналистон доир ба нишондиҳандаи давраи ҳисоботӣ маълумот дод. Аз ҷумла изҳор гардид, ки соли 2019 дар вилоят нишондиҳандаҳои баланди иқтисодӣ ба даст омада, ба хусус дар соҳаҳои саноату кишоварзӣ ва иҷтимоӣ пешравиҳо ба назар расиданд. Мувофиқи маълумоти фаврии Сарраёсати молияи вилояти Суғд, қисми даромади буҷети вилоят ба санаи 1 январи соли 2020 ба андозаи 102% нақша иҷро гардидааст. Барои маблағгузории соҳаҳои маориф 98.8%, ҳамаи маблағҳо, нигаҳдории тандурустӣ 98.6%, хоҷагии коммуналӣ 96.8%, чорабиниҳои фарҳангӣ 93.9%, суғуртаи иҷтимоӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ 96.1% ва ғайра маблағ сарф карда шудааст. Раҷабой Аҳмадзода инчунин гуфт, ки ҳаҷми маҳсулоти умумии кишоварзӣ дар соли 2019 дар ҳамаи бахшҳои хоҷагӣ 8091.7 миллион сомониро ташкил дода, бо нархҳои муқоисавӣ нисбат ба соли 2018 8.1%, аз он ҷумла дар соҳаи растанипарварӣ 6.7% ва чорводорӣ 11.5% зиёд шудааст. Муҳтарам намояндагони воситаҳои ахбори умма, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар соли 2019 ҷиҳати татбиқ намудани сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри иҷрои дастури супоришҳое, ки аз паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва сафарҳои корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилоят бармеояд, тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуд. Бо мақсади таъмини рушди устувори иқтисодиёт, баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии аҳолӣ ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар соли 2019 таъсиси корхонаю коргоҳҳои нави саноатӣ, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, дастгирии воқеии соҳибкорӣ, баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо ва боғу тогзор, афзоиши саршумори чорвоҳ, ривоҷи соҳаи тухмипарварӣ ва зотпарварӣ, рушди соҳаи сохтмон ва шаҳрсозӣ, беҳтар намудани обрасонӣ, барқарор намудани пойгоҳҳои обкашӣ, аз худгирии заминҳои нав, баланд бардоштани боздеҳи замин, рушди ҳунарҳои дастӣ, рушди соҳаҳои маориф ва илм, ҳифзи сеҳатии аҳолӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандонро самтҳои афзалиятноки фаъолияти худ қарор дод. дар қисмати саволу ҷавоб рӯзноманигорон вобаста ба омодагӣ ба маъракаи сиёсии интихобот, пешгирии бемории коронавирус, таъмиру мунфашкунии роҳҳои ноҳияҳои дурдаст, боз ҳам зиёд намудани корхонаҳои саноатӣ, вазъи таъминоти заминҳои кишт бо об саволҳо пешниҳод намуда посухҳои мушаххас гирифтанд. мехостам донистам, ки барои мутаддид нигоҳ доштани нархи маҳсулотҳои хӯрока дар бозорҳои вилоят кадом роҳҳои алтернативӣ истифода бурда мешавад? мо захираи яксола дорем. ҳам масали равған, ҳам биринҷ, ҳам гӯшт, ҳам мана мо моли калони шохдори ширдеҳ, мо моли калона ҳамисол дар тамоми ҳам хоҷигоҳи деҳқонӣ, ҳам аҳолӣ зиёд аст, 18560 адад зиёд шуд. имрӯз мана картошкамоям мо зиёд кардагӣ захира дорем, гандумам, ордам захира дорем, меваи сабзавотам дорем. мо имрӯз ман боварии комил дорам, ки он потенсиале ки дар вилоят ҳаст ва балад агар мо лозим бошад, мана ҷумҳурии O'zbekiston масъалаи има бисёр иқтидори калон дорад, мо таъмин кард метавонем. дар рафти нишасти матбуотӣ аз ҷониби яке аз рӯзноманигорон ба раиси вилоят Раҷабой Аҳмадзода пешниҳод дода шуд, ки бахшида ба 700-солагии Шайх Камоли Хоҷандӣ хонамузеи яке аз инъикоскунандаи шеърҳои ҷаззоби Хоҷа Камол, устоди шашмақом марҳум Боймуҳаммад Ниёзовро дар маркази вилоят шаҳри Хоҷанд таъсис бояд дод. пешниҳоди мазкур аз ҷониби роҳбари вилоят пазируфта шуд. пеш аз ҷанбасти нишасти матбуотӣ озмуни хомии созанда низ натиҷагирӣ ва ғолибон муайяну қадршиносӣ гардиданд. дар охир изҳори умед карда шуд, ки ҳамкории воситаҳои ахбори умма бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят минбаъд низ густариши беҳтар меёбад ва журналистон дар ҳалли мушкилоти ҷомеа саҳми назарраси худро хоҳанд гузошт. гузориши Парвина Аҳророва, Нодирин Насимзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.